истеҳсол шудани автобусҳои насли нави тамғаи Акия дар корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри Ҷумҳурии Тоҷикистон нақлиёти мусофирбари хатсайри рақами 10 низ нав шуд. Автобусҳои ватании Акия Орио 11 декабри соли 2020 ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ муаррифӣ гардид. Автобусҳои ватанӣ баъд аз муаррифӣ ба корхонаҳои коммуналии шаҳри Душанбе вобаста гардонида шуд. ҳамин тавр 30 адад автобусҳои Акия Орио ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 3 ва 20 адад ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 2 вобаста гардонида шуд. дар ин замина хотиррасон мекунем ки ширкати муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз оғози соли 2020 истеҳсоли автобусҳои дохили шаҳриро бо дарозии 8 метр шурӯъ кард. ҳамин тавр бандобасти пурраи ин навъи нақлиёти мусофирбар бори аввал ба таври силсилавӣ ва бо номгузории тоҷикии Акия Орио ба роҳ монда шуд. Душанбе шаҳри истеҳсоли автобусҳои муосир. дар заминаи истиқлоли комили ватан мо ба рӯзе расидем ки на танҳо автобус истеҳсол мекунем, балки бо автобуси истеҳсоли худамон равоо дорем. ин аст дастоварди назаррас дар соҳаи нақлиёти Душанбе шаҳр. Акия Орио автобуси дохили шаҳрӣ буда бо 23 ҷойи нишаст барои дар як вақт интиқол додани 64 мусофир пешбинӣ гардидааст. ин автобус ба талаботи стандарти экологии Евро 5 ҷавобгӯ буда дар муқоиса ба автобусҳои тамғаи Акия бо дарозии 12 метр вазни камтар дорад ки ба зудҳаракатӣ он мусоидат менамояд. ин автобуси дохили шаҳрӣ бо дарозии 8, паҳноии 2 ва баландии 3 метр дар кӯчаҳои на он қадар васеъ метавонад ҳаракати доимӣ дошта бошад ва ин махсусият яке аз бартариятҳои он ба шумор меравад. автобуси мазкур бо 5 камераи мушоҳидавӣ ва 1 монитор, кондитсионер ва нардбонд барои ашхоси дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки баҳри бехатар ва бароҳати ҳамлу нақли мусофирон хизматрасонӣ мекунад. кам будани вазни холиси автобусҳои Акия Орио боис ба он мегардад ки хароҷоти сӯзишворӣ сарфа гардида муҳити зист аз партовҳои моддаҳои зараровар ҳифз шавад ва инчунин муҳлати истифодабарии автобусҳо зиёд гардад. имрӯз автобусҳои истеҳсоли ватанӣ соли барориши 2020 дар ду хатсайри дохили шаҳрӣ 37 ва 10 ба интиқоли мусофирон машғуланд. хатсайри автобусии рақами 10 ба корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 2 тааллуқ дорад. дар ин хатсайр 14 адад автобусҳои Акия Орио ҳамарӯза мусофиронро аз маҳаллаи Пахтакор то назди донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов ва ҳамзамон баръакс интиқол медиҳанд. мусофирони ин масир бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд, ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гардидани автобусҳои нав онҳоро хушҳол кардааст. ҳама вақт не 10 истифода мебарам, 18 истифода мебарам. хизматрасонӣ дар хатсайри автобуси рақами 10 чӣ гуна аст ба андешаи шумо? ба андешаи ман нағз беҳтар, агар як ду автобуси дигарам агар вай мекардан, илова мекардан, шояд беҳтар мешуд. барои ин ки гӯ вақт мешавад ки зиёд мутазир мешавам. дар умум хуб аст? дар умум хуб аст. талаботи шумо ҳамчун як мусофир фаъолияти ҳамин автобусҳо хандаовар карда метавонад? метавонад, чаро не, роҳат истифода мебаранд. автобусҳо дар хатсайри рақами 10 ҳаракати худро аз назди донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон оғоз карда тавассути кӯчаҳои Карамов, Низомӣ Ганҷавӣ, Шерализода, Маяковский, Шестопавлов бо баромад ба хиёбони Ҷаббор Расулов, баъдан ба кӯчаи Раҳмон Набиев бо идомаи ҳаракат дар хиёбони Ҷомӣ ва Борбад ба маҳаллаи Пахтакор мерасад. автобусҳои Акия Орио дар хатсайри дохили шаҳри рақами 10 дар самти бозгашт ҳам бо убур кардан аз кӯчаи хиёбони Болозикр гузашт мекунад. пардохти ҳаққи роҳгиро дар ин хатсайри мусофирбарӣ ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. арзиши роҳгиро 1 сомонию 20 дирҳам муқаррар гардидааст. масофаи ҳаракати байни автобусҳо ба гуфтаи масъулин
10 дақиқаро ташкил медиҳад. Автобусҳо дар масири 32 километрии худ зиёда аз 30 истгоҳ доранд ва дар аксар истгоҳҳо терминалҳои низоми маҷмӯии қабули пардохтҳо Express Pay мавҷуд аст. мавҷудияти терминалҳои пардохтӣ дар истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ба мусофирон имкон фароҳам меорад, ки корти нақлиётӣ харидорӣ кунанд ва ё ба сурати корташон маблағ гузаронанд. ронандаҳо мегӯянд ҳамарӯза дар ин хатсайр 5 гардиш мекунанд. дар рӯзи наворбардорӣ аз вазъи хизматрасонӣ дар хатсайри рақами 10 бо мусофироне ҳамсӯҳбат шудем, ки сокини доимии Душанбе нестанд. онҳо мегӯянд рушду тараққиёти соҳаи нақлиёти пойтахт назаррас аст. аксари истифодабарандагони хизматрасонии автобусҳо дар хатсайри дохили шаҳрии 10 донишҷӯён ҳастанд. донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмомин Раҳимов, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, Донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон. муҳассилини муассисаҳои олии касбӣ мегӯянд, автобусҳои муосир сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятиро ба маротиб беҳтар гардонидааст. автобусҳои замонавӣ ба шароитҳои муосир ба талаботи замона ҷавобгӯ мебошад. аз пештара автобусҳои пештара дида нисбати ҳам пештара ин автобус хеле ҳам роҳаттар аст, ҳам ҷойҳои нишасти зиёд дорад. дар ин ҷо барои ҷои маъюбон сохта шудааст, ки бо авробачаҳо метавонанд дар он ҷо ба ҳузур истанд. тавассути кортҳои нақлиётӣ мусофиронро бурда ба ҷойҳояшон мерасонанд. хулас ки хуб аст. ҷиҳати харидорӣ ва ё пур кардани тавозуни кортҳои нақлиётӣ дар нуқтаи аввал ва охири хатсайри автобусии рақами 10 терминалҳои Express Pay мавҷуд аст. илова бар ин, дар истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дар ҳар кӯчаю хиёбони масири ҳаракати автобусҳои хатсайри 10 терминалҳои низоми маҷмӯии пардохтҳо насб карда шудааст, ки сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд ҳангоми зарурат аз хизматрасонии ин таҷҳизот истифода намоянд. нисбати кор ягон мушкилӣ нест. баъзан ҳолатҳо агар мушкилӣ эҷод нашавад, агар камтар мунтазир нашавем, дигар ҳолатҳо сари вақт ба корҳоямон мерасем. ҳамарӯза истифода мебарем. дар робита ба фаъол будани терминалҳои пардохтӣ дар масири ҳаракати автобусҳои хатсайри 10 баъзе мусофирон назари дигар доранд. дар истгоҳи назди донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон 2 терминали пардохтӣ насб шудааст. дар рӯзи наворбардории мо яке дар ҳолати корӣ буду, дигаре ғайрифаъол. карта дорем, мама карта дорем, ягон банкомате нест, ки картамон аз сон бигзаронем. бояд даҳани дар местам мега свор наша, свор ки нашиди донишгоҳда дер мекини. картата мезани ё меғалта дурунда, ё ки намебурӯи ҳами карта. на тай тарафи гипразема, на ай тараф чамуташ кор намекина. вобаста ба ин ҳолат танзимгари хатсайр ба мо иттилоъ дод, ки ҳар вақт терминали пардохтӣ ғайрифаъол гардад, ба маркази таъмири лоиҳаи Ситикорт хабар мерасонанд ва масъулин кӯшиш мекунанд дар наздиктарин фурсат ҳолати мавҷударо бартараф кунанд. ронандагони автобусҳои хатсайри дохили шаҳрии рақами 10 мегӯянд, бо сабаби таваққуфи мошинҳои сабукрав дар дохили баъзе истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, онҳо дар фаровардану савор кардани мусофирон бо мушкилӣ рӯбарӯ мешаванд. мисоли рӯшан истгоҳи назди корхонаи воҳиди давлатии бозори Деҳқон аст. ҳолати дигаре, ки ба ҳаракат ва фаъолияти мусофирбарии автобусҳои хатсайри 10 халал мерасонанд, ин фаъолияти ғайриқонунии микроавтобусҳои Hyundai Starex мебошанд. микроавтобусҳои Hyundai Starex дар ин масир бо рақамҳои қайди давлатии зарду сафед бисёр роҳат мусофирбарӣ мекунанд.
онҳо дар кӯчаи Шерализода дар истгоҳи назди роҳи оҳани мавзеи автовокзал навбат истода ба ҳамлу нақли мусофирон машғул мешаванд. фаъолияти ин микроавтобусҳо агар аз як ҷониб нақлиёти ҷамъиятӣ алтернативӣ барои мусофирон бошад, аз тарафи дигар зарба ба буҷаи корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус 2 лоиҳаи ситикорт ва дар умум ба соҳаи нақлиёти пойтахт аст. бо сабаби ҷараёни корҳои таъмиру азнавсозии роҳи мошингарди хиёбони ҷомӣ, автобусҳои хатсайри 10 бо мушкилӣ аз ин роҳ гузашт мекунанд. гузашти шумори зиёди воситаҳои нақлиёт дар ин роҳи дар ҳоли таъмиру таҷдид, суръати ҳаракати нақлиёти нисбатан калонҳаҷми ҷамъиятиро паст мекунад. зиёд шудани шиддати ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи Низомии Ганҷавӣ ҳам субҳ, нисфирӯзӣ ва шом мушоҳида мешавад. ин монеаҳо дар умум боис ба он мегардад, ки автобусҳои дохилишаҳрии тамғаи Акия дар хатсайри рақами 10 аз аввал то охири хатсайр дар 1 соату 10 дақиқа бирасанд. бартарият додан ба ҳаракати автобусҳо дар хатсайрҳои шаҳрӣ ва дохили шаҳрӣ ба пешгирӣ аз ҷамъшавии сунъии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаи хиёбони пойтахт мусоидат намуда, сатҳу сифати хизматрасониро назаррас мегардонад.